ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Навори имрӯза дӯстон навори ваъдадодагии мо дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера мешавад. Аммо пешакӣ огоҳӣ мекунем дӯстон ки ин навор тавсия нест. Ин навор барои ставка кардан нест. ин танҳо фикру ақидаи шахсии мост. барои ҳамин дӯстон лайкро зер карда барои пешравии канали мо 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ва дӯстон, оғоз мекунем аз суханҳои топови ҷангвари вазни сабуки UFC, рақиби пешинаи Чарлз Оливера Майкл Чендлер. биёед дар аввал суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма фикр мекунем ки тарафҳои сахти ислам и ҳамчунин тарафҳои сахти Оливера аст. Чарлз дар зарбазанӣ аз ислам дида зуртар аст. агар ки ислам ба қафас баромада нишон диҳад ки ӯ дар ҳақиқат чӣ гунае ки одамо мегӯянд сахт аст, пас Чарлз Оливераро шаби хеле душвор интизор аст. аммо ма фикр мекунем ки техникаи Чарлз дар сатҳи олист. дар стойка Чарлз аниқ сахт аст. Оливераро ба замин афтондан осон аст. аммо ма фикр мекунем ки маҳз дар греплинг Чарлз Оливера Ислам Махачевро шикаст медиҳад, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, пеш аз оне ки мо фикр ақидаи шахсии худамонро мегӯем, биёед суханҳои дигар топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Висенте Люкеро гӯш мекунем. ма бо Ислам як маротиба тамрин карда будам. дар греплинг қуввоозмоӣ карда будем. ӯ греплери беҳтарин аст, бешубҳа беҳтарин. греплинги ӯ дар сатҳи хеле баланд аст, хеле баланд. ӯ бо фишори худ маро ҳайрон кард ва ӯ маро маҷбур кард ки таслим шавам. ӯ медонад ки ту чӣ кор мекунӣ пеш аз оне ки ту ин корро мекунӣ. барои ҳамин ӯ мавқеи худро гирифта туро идора мекунад, гуфтааст Люке. ва акнун дӯстон, суханҳои Чендлер ва Висентеро якҷоя карда мефаҳмем ки ба гуфтаи Чендлер Оливераро ба замин афтондан осон аст. ана ба фикри Висенте боша, ислам дар замин хеле сахт аст ва агар ки ӯ туро афтона ё маҷбур мекунад ки таслим шавӣ ё ин ки туро то охир идора мекунад. дӯстон, ба статистика назар кунем, агар ҳамаи гӯштингирҳо Оливераро ба осонӣ ба замин афтондагианд, Кевин Ли, Майкл Чендлер, аммо барои чӣ онҳо бой доданд? агар ки ба ин муҳорибаҳо аҳамият диҳем, ҳам Кевин Ли ва ҳам Чендлер аз сабаби хаста шудан мағлуб шуданд. ана ягона шахсе ки ҷуҷитсои хуб дошт ин Тони Фергюсон буд ва Оливера ӯро фавран шикаст дода натавонист. Парие, Геҷи, Чендлер, Кевин Ли ҳамаи онҳо аз ҳисоби монда шудан бой доданд, чунки дар аввали муҳориба онҳо ҳамаашон шанси хуб доштанд барои шикаст додани Оливера, аммо онҳо ин корро карда натавонистанд. акнун мегзарем ба прогноз. дар пеши мо ду беҳтарин ҷангвари вазни сабук айни замон. оиди ин муҳориба ва ҷангварҳо чӣ гуфта мешавад? ҳардуяшон греплери хубанд. инро рекордҳои онҳо тасдиқ мекунад. Махачев 10 ғалаба бо тариқи сабмишен дорад, Оливера боша 21 ғалаба бо тариқи сабмишен. боз бояд қайд кард ки ҳар ду ҷангварон на танҳо бо даст ва бо по меҷанганд, ҳамчунин онҳо ҳардуяшон хеле боақлона меҷанганд. ба фикри мо дар ин муҳориба ягон кас намешитобад ва ҳардуяшон хатогиҳои якдигарро интизор мешаванд, махсусан Махачев. ва фикр мекунем ки Оливера кӯшиш мекунад ки муҳориба дар стойка гузарад. боварӣ надорам ки Оливера бо Ислам гӯштин гирифтан мехоҳад, чунки ягон кас бо шахсе ки қариб аз таваллуд шуданаш ба гӯштингирӣ машғул аст, гӯштин гирифтан намехоҳанд. ва боз дар замин Ҳабиб 100% метавонад ки ба Ислам маслиҳат диҳад ки чӣ бояд кард. Оливера дар муҳорибаи рӯҳӣ, яъне психологически шояд ки бартарӣ пайдо кунад, чунки ӯ аллакай чемпион шуда буд. лекин як чизи дигарро бояд ба назар гирем ки аз ҳисоби вазн накардан ӯ камарбандро аз даст дода буд. барои ҳамин ҳар дуи ҷангваро барои ғолиб шудан мотиватсияи калон доранд. Оливера камарбанди худро баргардондан мехоҳад, аммо Махачев боша номи худро дар таърихи вазни сабуки UFC навиштан ва монанди Ҳабиб чемпион шудан мехоҳад. барои ҳамин мо фикр мекунем ки ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад ва тамоми 5 раунд идома медиҳад
ва бо қарори доваро Ислам Махачев ғалаба ба даст меорад. Ана ҳамин гуна буд прогнози мо дӯстон. шумо боша фикр ақидои худро дар комментария нависен. дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.